рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё Viber ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. видеоро сар мекунем ай хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Шомбарӣ. 7 сотиқ заминай, 8 дар хона. Хона деэтажа аст. Ду дар хонааш бо ремонти замонавӣ таъмин аст ва дигар хонаҳош коробка аст. Документош 100% аст. Об ва светаш пастайна мебошад. нархаш 400 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай ба квартира. сехонага боша мега. касе хоҳишмандай рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. касе ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед, видеоро падилиса кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Ҷангалак. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва свет дора. документош 100% аст. хона беремонт, ремонт надорад. нархаш 170 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. алишам карда мешавад. касе хоҳишмандай рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти пурраро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Пахтакор. 5 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. хона без ремонт, новостройка. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 350 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. агар ки харидори аниқ занг мезана мега, бо савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти пештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 8 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. банияш дар дохили хона аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дора. документош 100% аст. нархаш 90 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти пурраро аз соҳиби хона дастрас кунед. ватсап ҳастай. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, пеши ҳайкали модар. дар якум этаж қарор дорад. якхонага 38 метри квадратӣ. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. документош 100% аст. об, светаш ҳаст. нархаш 110 000 сомонӣ. срочно фурӯхта мешавад. агар ки касе харидорай, рақамҳо барои тамос
дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. WhatsApp ҳастай. мошини фурӯшӣ. соли бароришаш 2000. абиё мотор 1.5. сӯзишворияш бензини холӣ. документош 100% аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Подмосковский област, город Роза. мошин ягон расход надорад. мошин на ходу. нархаш бо маслиҳат аст. касе харидори аниқ аст? рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. WhatsApp ҳастай. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ. Mercedes S-Class. кузов седан. сӯзишворияш газ ва бензин. объём мотор 1.8. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотори сечка аст. яксола документ дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нархаш 38000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. срочно фурӯхта мешавад. агар ки касе харидорай, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. имо WhatsApp ҳастай. мошини фурӯшӣ. Opel Zafira. соли бароришаш 2000. объём мотор 1.6-16. коробка передач механик. сӯзишворияш газ ва бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краскаш аст. такси гаштагӣ нест аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 48000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. срочно фурӯхта мешавад. алишам карда мешавад мега ба замин. касе хоҳишмандай, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. WhatsApp имо ҳастай. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi. соли бароришаш 95 сол. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. мошин состояниш 100% аст. тозаак аст. чихе ки шумо дар суратҳо дидестен. нархаш 18500 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ. Opel Astra хачбек. соли бароришаш 97. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яксола документ дорад. мошин ягон расход надорад. нархаш 32500 сомонӣ.
боз саудо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. айгоҷо хунавам, айгоҷо мошин, айгоҷо заминҳои фурӯшӣ, ҳатман шумо фикротона дар комментария бинависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгоҷое ки шумо гуфтед, мо ҳаминҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо видеоро падилитса кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададкори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.